Салом дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯза видеои мо либосакҳои боз новинка. Мо дар шаҳри Новосибирск, Хилокский рынок себе қарор дорем. Мана дукони майдияки мо. Дар иви худамо духтаро мо овардем либосакҳои штапеле балшимеркани размерҳои калон аз 48 то 54 мерад. Ҳамин размерро метавонед як размери калон размер шагиред. Штапелош ғафси хушрӯ 1800 рубли духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем. Мешавад тариқи почти Россия равон мекунем. Моделкое ки рӯи экран мебинед наличие аст. Размерро рӯи экран нависед, духтаро, кадом размер ҳаст. Бисёр савол мешавад размери дига ҳайма духтарое ки мепурсанд, илтимос ҳаме рӯи экрананда чӣ хел размер нависидаги, чӣ хел модел мондагӣ. Ҳозираш ба наличие мо ба ҳаст ҳамин чизо. Кадом чизе ки мо ба наличие ҳаст, ман фақат ҳамин чизое мемонам барои фурӯш, барое ки аллакай мо ба ҳаст. Мо дили пур ки ин чизое фурӯхта метавонем. Ҳаст бо однотонниҳо духтаро, мана марҳамат кунед. Цвети сафедам ҳаст, ҳоҷиёна сафедомоям ҳаст, поча дорашам ай духтаро, марҳамат, ки ба сафедо дар лозим бошад, яъне сафед либосомоям ҳаст. Белмандои тоза духтаро 50 то 56. Расцветкое ки рӯи экран мебинед наличие ҳаст. Пушташ самокагиҳо. Хеле кушода хушрӯ духтаки ранги цвети ҷинсовӣ. Пешакошон мин вышивка. Инаш тёмный серый, ҳамаш вышивка, натуральный вышивка духтаро. Барои занҳои бузбалаям беҳад нағз, барое ки грудой намеқапад, пафтагӣ меистад духтаро. Марҳамат кунед, ки ба кадом расцветкаш лозим, кадом размераш лозим, скриншот кунед, партоед номерои имо ватсапи ман рӯи экран банависед духтаро. Сохранить кунед, ватсапи ман мебурад. Инаш бо васеътари хушрӯтар дохт ки асаби ки ҷимҷимаш бисёр посадкаш, яъне накушо так белмандои беҳтарин качество духтаро. Вышивка ҳамаш натуральный вышивка. Остинакош мана манжет. Ду намуд ҳами модела комо цветашай мана сиёви фисташка. Нами сохта намуду духташ кушода как. Сиёш мана фисташка. Ки ба кадом расцветкаш мақбул духтаро, номерои мо ватсап ман рӯи экран ба скриншот кунед, партоед номерои мо ватсап ман ба. Доставка мекунем тариқи почти Россия ба тамоми шаҳри Россия равон кунем мешавад духтаро. Бо ҳаст ҳами штапелакои мое ки вышивка, полный вышивка духтаро. Се намуд ҳами расцветкаш ҳаст. Ҳамаҷош вышивка. 1800 рубли. Кисаш. Киса дорад. Мана ҳамин намуду сохту духташ духтаро. Се намуд ҳами расцветкаш аст. Доставка мекунем аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем, шояд тариқи почти Россия. Ё куртаи тоқа курта, яъне инҷа баст абаяҳо духтаро. Се намуд расцветкаша ва як намуд ҳамин курти кабуд. Ҳамаш дубайский шок духтаро. Онҷо то наметовад. Фасонаш беҳад хушрӯ духтаги, скромный, хеле кушода хушрӯ поинаш. 2500 рубли. Якдор духтаро пӯшидан, гирифтан, беҳад тамба зебанда, бовар кунед. Хушрӯ бо қоматдоро беҳад хушрӯ мешавад. Баша жемчуг, ҳамаш жемчугаш кнопочный. Мехоҳем дубайский шелк. Мана ҳамаш кнопка. Се намуд ҳами расцветкаш аст. Сиё, молочный, мана ҳамин качество цвет. Ҳар се цветашам цвети хушрӯ духтаро. Беҳад накис кушода нигоҳ кунед, кокетка. Мехе хушро пафтаги худаша мистад. Размера 48 то 56. Инҷа баъзан хеле рубашкаҳои дароз, рубашка ки пошида мешавад, костюмчика ро пошида мешавад. Материалаш хебе, вай резиновый бо хебе, беҳад мулоиме ки приятный тканаш. Тугмаш маълумам не. Стенакош мехе фасонаки хушрӯ. 4 намуд мерасид. Киша мехе современный модаҳои современный қити бурюк пошид мешавад. Накиз дарозиҳо, короткий аз ону поёни, лекин дароз ки хушрӯ. Мехе сохту намуду духташ. 4 намуд расцветка, марҳамат тани модел ба нигоҳ кунед чӣ хел омадагӣ. Бо ременташай мо нишанда. Қити брюк пошида мешавад. Ки ба кадом расцветкаш мақул духтуро, ҳамин 4 расцветка ки рӯи экран ҳаст, наличие ҳаст. Доставка мекунем тариқи почта. Ҳама размери хурдаш метавонед духтар ба. Куртаҳо размери 50 то 60, штапел 2000 рубле. Марҳамат штапелҳои ғафси беҳтарин. Кадом расцветкаш мақул духтуро скриншот кунед, партои номерои мо ватсапи ман ба. Доставка мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Мо шаҳри Новосибирск анда Хилокский рынок 3Б, яъне адреси мо. Марҳамат кунед, одаме ки дар шаҳри Новосибирск аян омада дида пошта харидорӣ кунанд. Хай мо ҳамеша упаковка кушода видео кунам. Материалаш никиз беҳтарин штапелаш. Бо инҷо ба ҳаст либосакҳои фасони хушрӯ, абайни, дубайский шелк духтаро, скромный хушрӯ духтаро ки аллакай гирифта поштан медонам. Барои ки ҳамҷо гирифта омада поштан, бовар кунед беҳад зебанда. Китфош мехе қолиб худатон мисад размертона гирид. Мехе поёнаш фасон абайни беҳад хушрӯяк. Ина бо хушрӯ кара тюк кара ранги худа шарфакои абнатон ки бандед беҳад фасони хушрӯ мебиёд. 4 намуд мерасед ки рӯи экран бибинед наличие аст. Нархаш 2000 рубле. Духтаракое ки ҳомила, масалан, барои ваҳоям беҳад нағз, барои ки шикамҳои маҳкам мекунад. Бисёр ҳамин ҳар сафа ва манда ҳамин вай ҳайде, масалан, ҳамин гап аст ки апа ҳаст куртакое ки кушод бошанд, мо ҳомила бояд камтар мои маҳкам кунад. Марҳамат духтаро, абайниҳо сабукак. Инҷо ба ҳаст бо тройкаҳо 2000 рубле духтара, 42 то 48. Куртаи галстукдор 1500. Адидасамо тамом шуд, 1500 буд. Куртаи галстукдорам 1500, 42 то 48 меравад размеро. Ино тройка духтаро. Ино летний вариант духтаро, летний аллакай летний вариант иҳо сабр. Ҳамин гуна сохту намондааш духтаро. Футболкачош хебе дароза кард. Ҳамин сохту намудаш. Иншоалло рӯзои наздик ранги сиёҳ ва хакиша мешад, яъне зелёниша. Штапело белманда духтаро. Размераш 50-52 ҳаст наличие ба. 2000 рубле белмандаи ғафси хушрӯ. Марҳамат ки ба кадом расцветка ҳамин видео ма маъқул шуд, скриншот кунед, партои номерои мо ватсапи ман ба. Мо боз получать кардем ҳамин двойка, барои ки беҳад маъқул шуд барои духтаро. Марҳамат кунед, мо боз яъне получать кардем ҳамин моделако 1500 рубл, нархи беҳтарин, қадаш аз зону анча поён духтаро. Хушрӯ пафтаги брюкошам калони хушрӯ. Ҳамин расцветка ки рӯи экран менед наличие ҳаст. 5 намуд расцветкаша, марҳамат кунед. Духтаро ки охирон вақт пурсидед, ҳамин як ду рӯзанда пурсидаги будед, ки ҳамин либосако цветошо пурсида будед. Марҳамат, мана омад. Касоне ки ба лозим, марҳамат, нависед. Бовардем спортивный размерҳои калон, духтаро, 50 то 56, неки инҳо большой мерка, анамин 50 52 мешавад, 56 то 58 мерад, духтаро. Аз оно анча анча поён. Материалаш лакости сабукаки, салқинак, духтаро. Марҳамат. Ҳамин расцветка ки рӯи экран мебинед, наличие. Худаш видео ба маълум, ки аз оно анча поён месад, барои ки манекенои мо қадаш баланд, анча дарози хушрӯиҳо, 1,20 почти қадаш. Кушодиша нигоҳ кунед, кушод, кушоди хушрӯ, остинакошам кушоди хушрӯ. Марҳамат, ки ба кадом расцветкаш маъқул, духтаро, скриншот кунед, партоед. Панҷ намуд расцветка ҳаст наличии бозир. Инҷо бисёр духтаро пурсида, ҳамин шапочкаҳои партоӣ дапа, ҳамин зажим ҳайми бисёр ҳар вақта видео манда ростӣ мегирам, гум бо айда мебурад. Шапочка омад, мана намудаш, ки иксакое ки пешаш нигиндор, бенигин, сафед, сиё, пешаш круглый, пешаш нигинча дорак, ҳама намудаш, духтаро, мана ҳаст аллакай наличие. Сафед, коричневый, сиёҳои пешаш нигиндор, бенигин, круглый, яъне гирдак, кадомиша хоҳед, мана шапочкаҳо ҳаст, духтаро. Коричневый, тёмный серый, иксако. Ин иксака нағзаш ҳамин ки, яъне султанка мегӯяд, ҳам иксакро пошта мешавад, ҳам наоборот кро пошта мешавад. Мана завязкаҳо, мебастагиҳо, бас расцветкаш круглиш, пешаш гипсо. Мана, марҳамат, гипсо расцветкаҳо, сафед, сиёмо, гирдак, дига цветош иксак пешаш. Зажим, духтаро, ҷои намоза 350 рубл, зажимо 300, 250, 300 рубл. Мана хе брошкое ки ҳар ки пеши ромалкова мегузаронед, 250 рубли. Сӯзанако 100 рубли пачкаш, ниҳо 50 рубли донаш. Бисёр ҳамин чизо ояда мебурад вақти видеогриба. Ромалокое ки жемчуг дор, марҳамат, духтаро, расцветкаи ки рӯи экран бинед, наличие ҳаст, 600 рубли. Мо иншоалло рӯзҳои наздик видеоҳои румолам мекунем, иншоалло, насиб бошад. Ҳозирашба наличие аст кадом румоло. Румол хай выбор бисёр мо баю магазин ба. Ҳозирашба полный расцветкае ки румоло буд, ман барои шумо мондам, духтаро. Марҳамат, кадом расцветкаш маъқул, скриншот кунед, партоед ҳамин номерои мо, ватсаби ман ба, духтаро. Доставка аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шавад. Ҳамин постоянно видео манда аз сараш то ғоша як хато накунам, даҳ борам такрор мекунам ҳамин гапа, барое ки барои шумо фаҳмо шавад. Мо дукони худро ташкил карди Хилокский рынок 3Б, Новосибирск, Хилокский рынок 3Б. Духтаро, марҳамат, додуме ки дар шаҳри Новосибирск айтон битон, духтаро, омада, марҳамат, выбор кунитон. Ягон чи лозим бошад, хай, мо иншоаллоҳ мағози мо ба бошад, мо ёфта метем барои шумо. Румолакоми, сатракоми, киртаҳоми, кадоме ки чи лозим бошад, марҳамат кунедтон, духтаро, битон. Одамое ки дар шаҳри дига шаҳрҳо, яъне дуро бошанд, мехоҳанд доставка кунем, марҳамат, нависед, скриншот кунед ҳама цвет ки шумо ба лозим. Вақте ки курта мепартоедтон, духтаро, албатта, размертон нависта партоед, скриншот кунед, нависед, фалон размер ҳастми, духтаро, иншоалло, бошад, доставка мекунем шаҳратон ба. Ё калон калони хушрӯ ромалако, 600 рубли қити шапочкаш. Манам ин буд, яъне имрӯза видеои мо, духтаро. Ҳамин видео шумо ба кадом чӣ маъқул шуд, скриншот кунед, партоед. Бо выборомо ҳай, духтаро, шарфҳои Дубай ҳай, иншоалло, омдагӣ, бо ромалако омдагӣ, бо насиб бошад, видео мекунем. Мана ҳамин видеои мо: либоскҳои калон калон, куртаҳои калон барои модаро, барои апаҳо, барои хоҳаро, ки ба лозим бошад, мо ҳатман доставка мекунем тариқи почта. Яъне аввал вақте ки борба менависанд, духтаро, ки мегӯям, борро равон кунед, бисёриҳо ха якум бор менависанд, ё ҳоли боваришон ям интернет магазин ба, ё фиреб хӯрдагими, ин хел одамоям ҳастиянд. Аввал пулаши платить мекунам карти мо ба мо, яъне баъд отправка карда метавонем. Барое ки мо, масалан, бору роӣ карда, сони пулашо гирифта наметавонем. Барои чӣ? Барое ки мо ин рӯзонда чанқа чанқа одамо ки гам мезанем, чиқа чиқа бор мепурсонем ва як ҳафта ба, масалан, бори шумо то 8 рӯза рафта расад. Мобайни 8 рӯзана мо, мобайни 8 рӯза мумкин 200-та одамо бору селм кунем. Ва кадом 200-та одамо телефон кунад, пули бору партоед, борутон рафт мегӯяд. Барои ҳамин кори мо ҳамаш наличный, духтаро. Аввал перевод карта, баъд отправка мекунем тариқи почта. Доставка килои почта 400 рубл, бо шаҳрҳои дур бо камтар қимат мешавад, асаби раи дурушон. Анамин буд имрӯзаи видеои мо. Боқӣ саломат бошед, то видеоҳои оянда дар паноҳи Худо бошед.